дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. инак нашри нахустини барномаи лаззати табиатро дар соли 2025 аз дараи зимчуруди ноҳияи варзоб манзури шумо менамоем. дар барнома ду нафар сайёҳон Баҳодур Шарифов ва Ҳасан Бердиев иштирок намуда хӯроки миллии мошкичирӣ омода мекунанд. лаззати табиатро бо телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эҳсос намоед. Hatta çok onu. Onda que